салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон навори имрӯза ҳаст паплинои бесанга кам-кам баъзеёшо кушода нишон метиём. Паплини Зулайхо омадаи духтаро дидин? Киртаи Зулайхо духтаро яъне ира паракошуна мо дар кирта тайёр овардем. Парора мақсад шумо мечаспонем бисёр ёки материали парчаспондагӣ мегирем, мо ин харид заказ кардем омадай. Нархошон духтаро, нархи донашам ҳамяй, нархи обтоншон ҳамяй 60 сомонӣ духтарако. Духтарако паплина хушрӯгуша бинем, паплини кафтарак овардем. 4 та ранг дорад духтаро, нархи донашам ҳамяй 60 сомон, нархи обтоншон духтаро хушрӯма ҳамяй 4 та ранг дорад. Ина рангош кафтаракомон беҳади бадфасонан, бо сангдошам насиб иншоалло навори оянда нишон метиём. На касе харидори аниқай марҳамат скриншот кунед кунед, суроғаро пурра карда мефаҳмонам. Духтаро бо ина як паплини дизайни нави аҷоибот фасон ранги худаш наомадест духтаро. И сип сиёҳи заминаш баъд гилои кабуд дорад духтаро. Ирам ҳамихе 3 метр 60 сомон духтаро, 4 та ранг дорад. Ина сирх сиёҳи кабути электрик, ина зардаш духтарои хушрӯ. Баъд ина бо писташки мешавад, бо як ранги дига неяй. Ирам духтаро ҳамчунин 3 метр 60 сомон духтаро. Суроғаи мо духтаро бозори Корвон, Корвонсити кати рост меян медроем, нолавои дарӯза кати 7 сектор духтарако 22 контейнер. Ина духтарако аранҷири ҳар рӯзу шаб мепрасидем надоштем, аллакай боз овардем. Аранҷири мо духтаро олиам 3 ранги фасонай, да телефони ма пас меояд. Баъд духтарако ранги зардша тамом кардагем. Зардш наомада? Зардш наомада духтаро, да ҷои зард фиолетиви дорем. Фиолетиви монам 3 рангакай аҷоибот фасон. Ина бо сершон духтаром мепрасидем надоштем, аллакай боз овардем. Айни ҳол духтарако ай иё дорем. ина харидори конкретни марҳамат, суроғара фаҳмонда метонем биён, ай наздик бинен, метонем заказ кунен. Доставка ба тамоми шаҳри Россия, дохили Тоҷикистон, районҳо ҳама ҷо доставка дорем. Духтаракҳои хушрӯ барои ҳоҷонҳо, барои модаро бисёр паплинои сафедаг мепрасидан надоштем, аллакай дорем духтарои хушрӯ. Нигоҳ кунед 3 та ранг дорад. Инира диден духтаро, кабути вай дорад, да таги сафеда гилакош кабут дорад. Баъд бо духтарако дорем фиолетиви дорад духтаро. Баъд бо дорем ин ҳам нигоҳ кунед, ин 3 та ранга ай ҳамдигар фарқ мекунанд. Хоҳиш мекунам духтаро, кадоми конкретни харидори ҳамо бинависанд. Ман адени сурат партоида умуман вақт надорам. Биён ай наздик бинед, хто мақсад сурат мегирен ёки мехарен. Бибинед, агар барои доставка бошад духтаро, чӣ накунен? Сурат партофта наметавонам, вақт надорам, шумо намёро бибинед, скриншот кунед, рӯй кунед. 3 та ранги ҳоҷонагӣ 3 метр ё духтаро 60 сомонӣ. Сангдошам насиб иншоалло навори ояндада мебинем. Ина духтаракон, баъд бо ини паплинои сирхи гили қаламфутак номадаги 2 та ранг дорем. Молочни дорем духтарои хушрӯ, сирхи бардови дорем. Ирам ҳамчунин 3 метр 60 сомонӣ духтарои хушрӯ. Барои суратгирӣ вақт надорам, хоҳиш мекунам, чизи махкут кунед, скриншот кунед, рӯй кунед, суроғатонро нависен, рӯй кунед, доставкамон баъд аз обед мешавад. Ина духтарои хушрӯ барои ҳоҷонҳо бо як ранги сафеди ҳозира шуда бесангам дорем. Сангдошам навори оянда мешавад духтарои хушрӯ. Кабут дорем духтаро, сафеди бо гилиш сабз дорем. Ирам ҳамчунин духтарои хушрӯ 3 метр 60 сомонӣ. Паплинош дубайския духтаро. Ина духтаракҳои хушрӯ бо як паплини қариб ба чакан, нападоби чакан омадагиай. Ишам аҷоиб хушрӯ духтарои хушрӯи ма бо як ранги сабзи модарпӯш дорад. Фиолетишам аҷоибот фасонак 3 метр 60 сомон духтаро. Паплиниш дубайския, тинг нестанд духтаро. Баъзетон мегӯянд чи 60 сомон чи баqa арзон. Арзонанд духтаро, ба хотири ки нархи обтоя метием бори хидмонай духтарако. Ина дуюм ранги духтарои хушрӯ барои модаро аҷоибот светои багати. Ина хоҳишмандо марҳамат. Арзон меяд духтаро, ба хотири ки обтон мефурӯшем. Донарам дорем духтарои хушрӯи ма. Ё бесанго обтои донашаре душ як 3 метр 60 сомон духтарако. Духтарако бо як ранги хушрӯи бирӯзаи дига. Ирам ҳамчунин 3 метр иян духтарои хушрӯи ма 60 сомон. успед кунед, скриншот кунед, ватсап да партоен. Рако нигоҳ кунед, аранҷиви ман нишон додам, як ранги сабзи дигари талхабарги 3 ранг омада, иккамта телефонда светиш пас омадаги. Ира фаромӯш кардам навор кунам. Хулос айни ирам дорем духтаро, ирам ҳамчунин 3 метр 60 сомонӣ духтаро. Духтаро паплини салативи аҷоибот хушрӯ, аи кабути осмониам доштем. Навор олиам дорем рости ромоша намедам куҷой. Ана айрам карочи 3 метр 60 сомон духтаро. Биям атласи фасони якум сорта оли насиб сангдошам навор мекунам. Бесанга 60 сомон духтаро. Ина духтарако як атласи умсолаи ҳами қадар мепрезидем надоштем. Айни ҳол дорем духтаро, нигоҳ кунед. 3 метр духтарои хушрӯ 60 сомонӣ. Сангдошам навори ояндада иншоалло раҳмон мебинем. Ина паплинои хушрӯвак.
духтарако фараҳноз ранги навш омадай. Сабз дорем, коричневый дорем, розовый дорем, фиолетовый дорем. Хулас ранги нави фараҳноз. Чорум рангаш омадай бардове. Духтарако оранҷевимон тамом шуда буд аллакай. Боз овардем, без сангша дорем. Барга китокам ҳамин як намуди шумо дорем. Фақат зар дорем духтаро дубайский 3 метри ё ҳарду 60 сомона духтаро.